дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар тоҷикистон корхонаи муштараки истеҳсоли электромобилҳо бунёд мегардад. дар вилояти Хатлон дар соли таҳсилии гузашта 85 иншооти соҳаи маориф бунёд гардид. тақдими либоси мактабӣ ба фарзандони бархе аз омӯзгорон дар суғд. гармои ғайриоддӣ ба 143 миллион амрикоиҳо таҳдид менамояд. дар натиҷаи таркишикони ангишт дар Чин теъдоди ҳалокшудагон ба 11 нафар расид. бо шарҳи бештари ин ва дигар хабару рӯйдодҳо бо шумо ҳастам Мартаба Раҳмон ва салом. дар тоҷикистон корхонаи муштараки Тоҷикистону Чин оид ба истеҳсоли электромобилҳо бо иқтидори истеҳсоли 1500 автомашина дар як сол бо маблағи $25 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бунёд мешавад. тибқи иттилои манбаъ зимни сафари расмии раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба Ҷумҳурии Мардумии Чин ки 20 августи соли равон оғоз гардид, маросими ба имзорасонии санадҳои ҳамкории бахши хусусии Чин ва Тоҷикистон баргузор шуд. аз ҷумла ёддошти тафоҳум байни ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Авесто гурӯҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати Дижинчуини Ҷумҳурии Мардумии Чин оид ба ташкил, бунёд ва идоракунии корхонаи муштарак оид ба истеҳсоли электромобилҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқтидори истеҳсоли 1500 автомашина дар як сол бо маблағи $25 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба имзо расонида шуд. дар соли таҳсилии гузашта дар қаламрави вилояти Хатлон 85 иншооти соҳаи маориф сохта шуда, айни замон дар 315 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии бунёдӣ 2325 синфхона барои 55743 ҷойи нишаст идома дорад. тазаккур дода шудааст ки соли таҳсилии 2021-2022 дар вилояти Хатлон 1362 муассисаи таълимӣ фаъолият менамуд. ин нишондиҳанда соли 2023 ба 1375 адад расид. инчунин хонандагони вилояти Хатлон 18 аттестати аълои универсалӣ ва равиявӣ ба даст оварданд ки 52% умумии аттестатҳои аълои ҷумҳуриро ташкил медиҳад. дар остонаи соли нави хониш дар вилояти Суғд ба фарзандони бархе аз омӯзгорон сару либоси мактабӣ ҳадя карданд ва ин раванд ҳоло ҳам идома дорад. иттифоқи касабаи кормандони соҳаи маориф дар вилояти Суғд барои дастгирии моддии омӯзгорон ва эҳтиёҷмандони фаъоли ин соҳа иқдом кардааст. масъули матбуоти иттифоқи касабаи кормандони соҳаи маориф дар вилояти Суғд Анушервон Музаффарзода ба Спутник Тоҷикистон гуфт ки ба фарзандони беш аз 60 омӯзгор сару либоси мактабӣ тақдим шудааст. вай афзуд ки ин раванд ҳоло ҳам идома дошта иқдоми хайрро дар мавриди омӯзгорон давом медиҳанд. ин масъули иттифоқи касаба афзуд дар давраи таътили тобистона то ин вақт беш аз 1800 омӯзгор барои табобату фароғат ба истироҳатгоҳҳо фаро гирифта шуданд. обу ҳавошиносони амрикоӣ ҳушдор доданд ки беш аз 143 миллион нафар сокинони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бояд аз гармии шадид эҳтиёт намоянд. тибқи иттилои ин сомона дар шаҳрҳои бузург ба монанди Чикаго, Даллас, Канзас Сити, Луисвилл, Нашвилл ва дигар ҷойҳо сатҳи баландтарини хатар эълон шудааст. дар баъзе минтақаҳои ҷанубу ғарби давлат ҳарорати ҳаво 43-48 дараҷа ё бештар аз он мебошад. чунин гармии шадид метавонад ба оқибатҳои марговар оварда расонад, омадааст дар нашрия. мувофиқи маълумоти хадамоти миллии обу ҳавошиносӣ, ҳарорати ниҳоят баланд ҳадди аққал дар 22 иёлот то охири ҳафта идома меёбад. интизор меравад ки мавҷи гармо сабаби ба таври ғайримуқаррарӣ баланд шудани ҳарорати шабона гардед. дар натиҷаи таркишикони ангишт дар музофоти Шинси дар шимолу ғарби Чин 11 нафар ба ҳалокат расиданд. дар ин хусус Амид Ховар бо истинод ба телевизиони марказии Чин хабар додааст. мувофиқи иттилои ин ниҳод ҳодиса шоми рӯзи душанбе дар кони ангишт дар наздикии шаҳри Янани музофоти Шинси рӯй додааст. тибқи иттилои расонаҳои маҳаллӣ ҳангоми рух додани ҳодиса тақрибан 90 нафар дар зери замин буданд. 81 нафар ба боло баромада, 9 нафар зери харобаҳо монданд. 22 август 9 коргаре ки зери замин монда буданд ҳалок шуданд.
ду нафари дигар ки қаблан аз зери замин ба боло баромада буданд бинобар ҷароҳатҳои вазнин фавтиданд. 11 нафари дигар дар беморхонаҳо қарор дошта ба ҳаёти онҳо чизе таҳдид наменамояд. дар ҷои ҳодиса тафтиши вазъият бо сабабҳои ҳолати фавқулода идома дорад. дар ҷои ҳодиса тафтиши вазъият ва сабабҳои ҳолати фавқулода идома дорад. дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои дигар, хайр. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.